ба ҳама салом тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. ҳозир анами паплиное ки мебинед ҳамашон тоза паплинои туркиян, сангои дизайнерски, сангошон калонай. Ина бинед чӣ хушрӯай. Туркиёда камтарак санги майда задагиян, ҳамаш қариб санги калон кати дизайн кардагиян. Нархошон 380 будан. Анай гилмайдое ки ҳастанд ино ҳамашон санги дождик доранд. ҳамаш паплинои тоза якум сорти турецки. нархошон 250-280 сомонӣ. ина марҳамат, агар дар кор бошад мо доставка дорем. имрӯз дертарак бо видеои дарозтараш меброя аз анами паплинои туркӣ. метавонед тамошо кунед ва аз он ҷо интихоб намоед. ина қисми болоем ам хел нархошон 280 сомон, сангои дождикдораш. доставка дорем. мо ба русия рақамома дар рӯи экран мемонам, рақамои ватсапа. метавонед дар он нависед, бо доставкара ма пратар худам мефаҳмонамтона. видеоро аз корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ма ба навор гирифтагим. ҳами дуконе ки ҳозир ма ба навор гирифтагим ҳамаш паплинои туркиян. интизор бошед дигари видеошам. уҷада қариб 5 минутай ҳамаш ҳамхе турецки паплин ҳастан. ҳамхе доирача материал иёра метраки мефурӯхтиян. метраш 120 сомонӣ. ира мақсад шумо агар ки ягон платья ягон хел цвети дига ка духтед, ира метраки мегирӣ ки ороиш киниша. намедонам поезд медӯзӣ ё ки дар платьячаҳои кӯдакона истифода мебарӣ. ба фикрам омада бо хушрӯтаракай. ки агар абая духтӣ дар поёни остинош мечаспонӣ. ранги дубайский ба метава. и худаш материал дубайский 1 метраш 120 сомон. материали наве ки мехоҳам барои шумо нишон диҳам, намхе дар шифон намхе нигина кардагиян. ҳамаш нигина ёзи ман нишон дидам. и қариб 4 метрай 4.5 метрай хелиай. як либос карда мондагиян. нархи 1500 сомон будай. марҳамат, агар дар кор бошад метавонед омада аз зами корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ҳами чизоро бинед.